дуруд ҳамватанони азиз, чун ҳар вақта Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аниҳасая ёробун, Фарзона имнида, онил ҳамке кесок ҳесо ҳангугорул пеюгесимнида. дарси имрӯзаро бесаброна интизорӣ кашидед, ҳамин тавр не? ман низ ҳарчи зудтар дарсро баҳратон бо тамоми кӯшишҳоям тайёр карда пешкашатон карда истодам. хуб, дарси гузашта аз садонокҳо ва ҳамсадоҳо ҳиҷо сохтем. инчунин калима низ сохтем. ин дарс бошад якҷо пачимро мегузарем, чунки пачим муҳим аст. бояд донед, вақте ки донистед, калимаю ҷумларо хонда метавонед, нависта низ метавонед. пачимро мегузарем. баъдан дарси оянда бо пачим ва бепачим калимасозӣ мекунем, яъне калима месозем ва мехонем. худи пачим чист? сараввал каме маълумот дар бораи пачим медиҳам. пачим ин ҳарфҳои ҳамсадоест, ки дар ҳиҷоҳо хотима меёбад ва баъд аз садонокҳо нависта мешавад. масалан, чек. чек тарҷумааш китоб аст. дар ин ҷо пачим дар ҳиҷо омадааст. ҳамчунин баъд аз садонок. бо диққат гӯш кунед. яъне пачим ҳамсадоест, ки баъд аз ду ҳарф дар ҳиҷо хотима меёбад. ҳамчунин баъд аз садонокҳо меояд. бинед, ин ҷо ду ҳарф чиют, яъне че ва э аст. яъне баъди ин ду ҳарф омадааст. инчунин қайд кардам, ки баъд аз садонок меояд. ин ҷо э садонок аст, ки пачим бояд баъд аз он биёяд. пачим ҳама вақт дар ҳарфи сеюм меояд. хуб, муфассалтар мефаҳмонам, бо диққат бошед. дар забони тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ҳарфҳо ҳама вақт рост нависта мешавад, яъне рост меояд. бинед, ин ҳарфҳо рост омадааст. китоб, книга, бук. аммо дар забони кореягӣ ҳарфҳо на танҳо рост, инчунин дар зер, яъне дар поён ҳам меоянд. аҷоиб аст бароятон, ҳамин тавр не? хуб дӯстон, мушкил нест. кӯшиш кунед, бо диққат гӯш кунед, иншоалло ёд мегиред. хуб, бо мисолҳо мефаҳмонам. ҳарфҳое ки бо ранги сурх навистам пачим ҳастанд. хуб, ҳоло бошад мо меомӯзем, ки кадом ҳамсадоҳо ба сифати пачим омада метавонад. аллакай шумо медонед, ки дар забони кореягӣ ҳамагӣ 19 ҳамсадо аст. нафароне ки дарсҳои гузаштаро надиданд ва намедонанд, метавонанд даромада обуна шуда дарсҳои пешинаро тамошо кунанд. ҳамааш мухтасар фаҳмонида шудааст. дар забони кореягӣ 19 ҳамсадо аст ва танҳо 16 ҳамсадояш ба сифати пачим истифода мешавад, яъне дар ҳиҷоҳо баъд аз ду ҳарф меоянд ба сифати пачим. хуб фаҳмидед? ва сетои он ҳамчун пачим истифода намешавад, ки онҳо санг дигит, санг пип ва санг чиит ҳастанд. танҳо 16 ҳамсадо ба сифати пачим истифода мешаванд, яъне дар охири ҳиҷо меоянд баъд аз садонок. хуб, мегузарем. чуноне ки медонед, инҳо ҳамсадоҳои забони кореягӣ мебошанд. агар дар аввали калима оянд, чун ба садои ҳамешагии худашон талаффуз мешаванд. вале агар дар сифати пачим оянд, ке хонда мешавад. масалан, кук, кук, кук. тарҷумааш шӯрбо. пак, пак, пак. тарҷумааш берун. ин ҷо дар калимаи пак ду то ҳарфи ке якҷо омадааст, ки онро дугони пачим мегӯянд, ки инҳо ҳам якҷо ҳарфи керо садо мекунанд. дарси оянда дар бораи дугони пачим маълумот медиҳам. пуок, пуок, пуок. ошхона, кухни. хуб дӯстони азиз, дидед, се ҳарф як садоро дар пачим ифода мекунад, яъне як садоро мефаҳмонад. мегузарем ба пачими н. ин ҳарфи ҳамсадои забони кореягӣ аст. агар дар аввали калима ояд, чун ба садои ҳамешагии худаш талаффуз мешавад. ба сифати пачим ояд, ҳамчун не хонда мешавад. хуб, якҷоя талаффуз мекунем. сан, сан, сан. тарҷумааш кӯҳ. тон, тон, тон. тарҷумааш пул. кан, кан,
кан. тарҷумааш ҷигар. хуб мегузарем ба падчими т. ин ҳарфҳо ҳамсадоҳои забони кореягӣ ҳастанд. агар дар аввали калима оянд чун ба садои ҳамешагии худашон талаффуз мешаванд, вале агар дар сифати падчим оянд т хонда мешаванд. хуб якҷо талаффуз мекунем. кот, кот, кот. тарҷумааш ба наздикӣ. кит, кит, кит. тарҷумааш тамом. от, от, от. тарҷумааш либос. итта, итта, итта. тарҷумааш ҳаст, яъне будан. нат, нат, нат. тарҷумааш рӯз. кот, кот, кот. тарҷумааш гул. хеле ки мебинед дар ин ҷо ҳарфҳо гуногунанд, лек талаффуз як аст. аз ин лиҳоз инро падчим мегӯянд. хуб як чизи дигарро қайд кунам. агар баъд аз ҳарфи дигид ва тигид дар падчим ҳиҷои и ояд, талаффузаш ҷ ва ч мешавад. масалан каччи, каччи, каччи. тарҷумааш якҷо мебошад. дар навистан катти менависем, вале каччи мехонем. ин ҳам садои забони кореягӣ аст. дар аввали калима ояд, чун ба садои ҳамешагии худ талаффуз мешавад, яъне ре ва ле. дар аввали калима бештар ре хонда мешавад. лек ҳангоме ки дар сифати падчим ояд, садои леро медиҳад. ле, ле, яъне ле талаффуз мешавад. якҷоя талаффуз мекунем. кил, кил, кил. тарҷумааш роҳ аст. пиёл, пиёл, пиёл. тарҷумааш ситора. кал, кал, кал. тарҷумааш корд. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба падчими ме. ин ҳамсадои забонии кореягӣ ме аст. дар падчим агар ояд, ме хонда мешавад. ком, ком, ком. тарҷумааш хирс. пам, пам, пам. тарҷумааш шаб. сом, сом, сом. тарҷумааш ҷазира. мегузарем ба падчими бе. инҳо ҳамсадоҳои забони кореягӣ пип ва пип ҳастанд. агар дар аввали калима оянд, чун ба садои ҳамешагии худашон талаффуз мешаванд, яъне б ва п. вале агар дар сифати падчим оянд, п хонда мешавад. хуб якҷо талаффуз мекунем. пап, пап, пап. тарҷумааш хӯрок. ип, ип, ип. тарҷумааш барг. хуб мегузарем ба падчими инг. ин ҳамсадои забони кореягӣ инг аст. ман аллакай ба шумо фаҳмонида будам ки инг агар дар аввали калима бо садонокҳо ояд, ягон садоро ифода намекунад. лек агар ба сифати падчим ояд, инг садо медиҳад. хуб якҷо талаффуз мекунем. канг, канг, канг. тарҷумааш дарьё. янг, янг, янг. тарҷумааш гӯсфанд. панг, панг, панг. тарҷумааш ҳуҷра, яъне комната. хуб дӯстони азиз, бо ҳамин дарси имрӯзаро ҳусни анҷом мебахшем. онҳое ки бо мо дар дарс буданд, шодем. ба онҳое ки дарс писанд афтод, лайкро фаромӯш накунед. инчунин фикрҳоятонро дар комментария ҳатман нависед. то дарси оянда, худоҳофиз. ёробун, то ман наё, аннян.